Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорони канали мо. Имрӯз 1 июн 2022 чоршанбе бозор, яъне молбозори якум участка. Имрӯз андаке ҳам бошад аз нарху навоҳои бозор барои шумо каме ҳам бошад иттилоъ медиҳам, ки масалан нарху навоҳо чӣ хел, говҳо ва буқачаҳо, боноҷин ва гӯсфандчаҳои ҳам хел айро барои шумо бай мекунам. Салому алейкум, ош тинҷе, саломатият хуб аст? Зардол чанд шуда ку? 7 сом. Арзони боғ акуҷо боғ? Ҳаминҷа ми? Он кас агар заказ ша рақамҳои телефоно 92 757 35 22. Касе ҳамин минтақаи худ мо зардолу себ дар кор дошта бошад, марҳамат, ҳамин дар ҳамсоягӣ ҳамин бозори чоршанбе будааст боғшон, метавонед ба ҳозир омада харидорӣ кунед. Агар оли аз дигар ҷо камчина ба биён ҳамеша харанд ба ба ҳасрат гуфтӣ кунем ки мемонед, лучи барвақттар омада харидорӣ кунед аз ҳамин кас. Салому алейкум. Чанд шуд? Тол савдо накарде? А гирифтед бурумде? Нарх намедоне. Салому алейкум. Умеда биёя. Бисмиллах. Таваккалту ала Аллоҳи ва ла ҳавла ва ла қуввата илла биллах. Чоршанбе бозори якум участка молбозор аст. Одморам гуфти қабли худод нака одморам видео мекунем, баъд дигар хабарам вай мекунем. Ман бохир 15,000 карсодам, ҳозир бо савдош шуда. Я чанд сол бошиде? Ду баланд, ду ним сол. Ду сола боло айдя, боқӣ на қоидаги будааст. Ино савдо карсодам 15 та бо. Ҳа, савдо шуд Иломҷон? Ани буқачи 100 кам 9000 сомон, ани 8900 карсодиам бо савдош додам инҷо. Боқӣ фасон омад ки. Ой, гуфти як кӯдаки саварка. Боқӣ фасон буда неки. Ани соҳибаш 20,000 гусода, бо хай савдош дода. Ин бо бозор чанд екунад 20,000 сомон неки. Соҳибаш 20 ва чама кардааст. Чанд шуда буқача? Чанд мегӯ накун? 5.5 кар аст буқачаи сиёҳ бозор. Якум харидор 5 кас аст. Мана гови очабача. Ин гови очабача чанд шуда? 7,000 кара бозор надоде. 7,000 кар аст бозор надодааст ин очабача. Фикрам говаш дуюм буд. Мане гови очи бача. Гови очи бача чанд шуда ко? 8000 карда. Бозор чанд литр шир дора? 8 та 5 та гарант. 5 та шир гарант дошта. Сеюм гӯсолаш гуфта? Чанд шуди гов ако? Не ман наметам, просто мумкин медодигиш пайдо шава. 400 бегусола. Чанд пул карданишон? 400. Ё чӣ бача чанд шуда ако? 7.5 карсаям бо надосо дедам. Ами савдо тасбиҳ сода 7.5 карян надосо дям. Чанд шуда ко очи бача? 75 ба бачаша? Ин бачаш ин очаш 75 кардам бо ком надодям. Шир дора? 5 литр шир дошт. Ахлақ будааст. Чанд шуди очи бача? 8.5 кардем. Очи бача. Чанд шуди очи бача зар? 4.600. 4.600 кардем. Ака боқичи чанд шуд? 3.5 ҳазор. Бозор 3.5 ташка. Чанд шуди боқича? 5 ҳазор. Тақми зоти айди а? На. О гурги бозор Маҳмадамин. Хеша худ. Хуноҷинчи чанд шуд ако? Ако ин чанд шуд? 3.800. Хуноҷинчи майда 3.800 шуд. 3.800. Отинҷе. Боқичи чанд шуд ако? Чанд кар бозор боқичиро ако? 44 надоде. Ғуноҷин чанд шуда? 34 кардем ғуноҷинчи майдона. Ако чанд шуди боқача? 7300 кард бозор? Бозор 7300 кард надоде. Ани боқача савдо шуд 7000 сомон. 7000 сомон ҳамин боқачи савдо кард. Тинҷе чанд шуда Илҳомҷон? 16 бра надоде. Бохар 16 каран надоде. Ин боқачи би боқачи ҳар 16000 савдо шуд. Ҳар ям. Ин боқир бозор 16 кас, лекин соҳибаш 20 гуфтааст, бозор 16 таш кас. Фасон даст, не гӯштӣ. Акои очи бачи чанд шуд? 10,000. 8,000 карас. Бо надосуда. Нахай, айда бозор дия. Акои туйхон тинҷе, самтоз хуб аст. Дар ҳаққи мусофират дуои некунед марамтон. Баракӣ оведа. Мана дуои акои туйхонам гирифтед мусофирро. Баракӣ овед. Ана. Мана. Инҷа бахши барачаҳо. Барачаҳо чанд шиданд ҳоҷӣ? Баба. Инора 800 додед? Ин барачаҳо 800 надоданд ака. Барачаҳо. Акои барачаҳо чанд шиданд? Барачаҳо чанд шиданд? Савдо кадам мегиред? Не, ол бозор чанд ка? Рустам оз 525. Ҳаминора 525 сомонӣ ин барачаи майда савдо карданд. Худо ин мардак ҳоз ман ин мисол як гап ман шумо туғри гирифтам зода. 1000 сомонаш кунам аз ман доман ҳар душ харам بریم من با اون مردک 50 سومن میدم مرد روزی مقصدم گشنگیم نمیبود این مردک اونجا به امید از من 1000 سومش کنم استم که مثال این مردک خریدار این مردک خریدار نمیتونه حساب کنه. من شما تغرگی گفتم تغرگی خدا تغرگ نمیفهمی. من گوش با دل تو بسیار غش کند 3100 نه 3000 نه 3200 عدن هم رومن لفظ مرد پول تو من گوش کنه 32 من پول تو میدم مستک سودان نه خواهد که من گوش کنه خواهد یک هفته لا بركة يا باتينا بركة ولا چی؟ در من هدو فروش اخو بازار هم دکن نه 1800 سوم تازه برکه 1800 برکه ای خالی برم آره خالشان ما بریم خیسم 1800 کس 1900 میاد خداش 20 کوی فرق هست آخه بچین از من اون خیلی نه 1800 سوم تازه برکه نه برکه برکه اکوی قشقار چند شد؟ 2600 کردن نداده نداده راجی بابا این برای موده به بچه چند شد؟ 1800 شو کردم؟ نه برای بر قربونی چندی کردن اکو؟ 2700 که برای دراز فسان بودن نگی باب قربونی همه بابا بالاخره یه ماه تیار میشه. من کسانی میخرن هم خیلی گوسفندا رو در همین سیزونش خرید با دو روزی قیمت نمیخرید خودتان کم کم خواهید وای می‌کنید. حاجی چندی سال داشت دادیم برچو همیشه چند تا 9 برای 12,000 کس است. 1400 هم خیلی ها 11,000 شد 1100 1220 این برای چهار سیگم کیف کرده در بین بزرگ ای برای چند شده نکو 1000 سومونی کردم برای رو برای چهار اینا رو هم خوشه هم به اونو سیزانی باریچه باره چه بچه چند شو؟ چند سال داشت داده؟ 1800 چندی؟ چند چوکران نداده؟ نداده چندی میتید من؟ نور هر چیزی کرده نداده نه برای سالو با بچهش چند کردن؟ 14,400 سومون کردن با ندوستان اندامولا اکو چند شدی با قچه؟ 4.50 کردن نداده نداده 4.50 نداده خلاصه نرخ نوا رو دیدید. اگر فکر و اندیشهاتون باشه در کامنتاری ها میتونید نویسید و حتما لایک فراموش نکنید که برای پیشروی کانال ما باقی در امان خدا باشه. کورس روسی رو من سر در همون به اسخط دیدم 175 بود کورس روسی. امروز که ساعت 8 با معلوم میشد که چند میشد کورس روسی. حاجی چند سو داشته یا سودا نشه؟ کنجور چند شده که؟ 5.5 سومون شده کنجورا. اگه شامرزا چند شدی بقا؟ هی 12,300 کردن خریدنش. 12,300 سامان.